محمدلو او محمدلو салом алейкум ба ҳама бародару ҳама каса хуш омадед ба канали мо. маҳмадло акбаралӣ салом алейкум. алейкум ассалом. сози саломатиё хуб аст? инҷи кору хуб добавед медиратор як ключ фарқ насиб бошад наметофтаед дӯстон. веша шукр рафти рега рафти дарсо сар шида рафти уже мона майда чи рафти масҷиди пеши видеои нава диден? ҳо дидам. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва алейкум ассалом. муҳаммад дулаҷон хуш омадед. парҳамои транслясия чишкедем ягон лампушкомон бибина мебина ҳай мошиномон азиан мошинро раҳмон мекунад сигнал ё дайден куже торик сози хубтин саломати хубан шукр аҳмад моҳаммаҷон хел созитин инҷи пагоҳ насиб кунад вақти навора партон гуфтесам дошта бошӣ парто беҳтарин мешавад. худо хоҳад насиб иншоалло. торика алибобо тежеки торика ҳами чизомон мебинам лампушкои кӯчаро. муҳаммад бубоев салому алейкум. ва алейкум ассалом. 55 алейкум ассалом. кӯчаи мактаб айҷай негаки дар шав ду тараф лампушка шавда соза. муҳаммад мактаби садӣ камида аҷо рафсудем мумкин дер кардем 50 барёру салому алейкум. алейкум ассалом. хуш омад яка дар рамазон чӣ ҳол доред? шукри худо майда гаштем. ҳай баркалло дастсоз якам дер 40 минут. футбол чӣ гап шуд дига? футбол тамом шуд дига. ҳамо уяли ҷои якума гирифт, наврасон ҷои дуюма гирифт, сеюма будиён гирифт. тамом шуд.
рамазон махмуд мегзарад зур наёрдис. Не Муҳаммад ҷон. Муҳаммад стили Муҳаммад куҷои те кӯчаи мактаб да тавои. Ами 50 метр дига монда афкан расиданда. 21 да боша, баро ки 50 дод мо мехонем уже бояд сар шида боша. Ҳама шай бинам пасанге. Деркас. Не уже на одама рафтисам. 50 да бод. 50 я 50. 50 сар мешам хеле. Ha. Test ki buraya bak. Şey. Ha. 55 значит идем. Кучаи мактаб айку. Исми мактаби не исм мактаба. Исм мегарди завод. Инҷа. Даригар 1 соат 20 минут. Ки Акбарали уже да хатам рафтиса ё амхи. Аз соат 20 минут хон мекардам. Ригар я бача рафта боша. Корборо корни киҷа. 8 минут растем орамҷа. 8 минут растем мегӯяд пеш хоншон. Сикон рафтиси. Не, уҷа нарафтисим. Уҷа мон қариб ҳамин да хондисам. Ака ҳол иҷ омаде. Дига муфта. Мактаба хабар мегирем. Сар ҷанги. 55 зай мегар ку. 6 нафар инҷа панои ҳамат бахдо. Айс промодан яки успед кардем. Бошидам ҷа. Айс эфир дем. Панотон бахдо.